дар толори донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи тиҷоратии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд вохӯрии вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. вохӯрии мазкур доир ба нуктаҳои муҳими паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ доир шуда, бобати ташаббусҳои байналмилалии пешвои миллат, санадҳои меъёрии ҳуқуқии қабулнамудаи мақомоти олии қонунбарори мамлакат ва дастовардҳои муҳими даврони соҳибистиқлолӣ ибрози андеша намуданд. таъкид шуд, ки сиёсати дохилию хориҷии мамлакат дар шароити муосир ва таъмини рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ, таҳкими сулҳу субот, ҷалби бештари сармоя, татбиқи сиёсати самараноки молиявӣ, рушди соҳибкорӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати раванди таълим дар муассисаҳои миёна ва олии кишвар равона гардидааст. Бояд зикр намуд, ки пешвои миллат дар ҳамаи баромадҳояшон ва алахусус дар паёми навбатиашон ба соҳаи маорифи кишвар махсусан диққати ҷиддӣ медиҳанд, зеро боз ҳам таъкид намуданд, ки имрӯз мо бояд ки сатҳу сифати таълимро баланд бардорем ва мутахассисони соҳибкасбро дар бозори ҷаҳонии меҳнат омода намоем. Зеро имрӯз мутахассисон бояд ки ҳам дар аз ҷиҳати тахассусмандӣ ва ҳам аз ҷиҳати забондонияшон бояд ки пешсаф бошанд ва вобаста ба татбиқи ин паём мо устодон кӯшиш менамоем, ки донишҷӯёнро дар сатҳи баланди ватандӯстию ватанпарастӣ омода намоем. паёми президенти Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ ҳамчун санади муҳими барномавӣ барои фаъолияти минбаъдии ҳамаи соҳаҳо заминаи боэътимод мегузорад. ин санади муҳим ҳадафҳои бузурги сиёсӣ ва ҳуқуқии давлатро вобаста ба шароиту талаботи муосир муайян менамояд. вакилон доир ба дастовардҳои Тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ, рушди иҷтимоию иқтисодии мамлакат, нисбати бунёди маорифи миллӣ ва ворид гардидан ба фазои таҳсилоти байналмилалӣ, нақши занон дар эъмори ҷомеаи демократӣ ва дунявӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ, сулҳу субот, дастгирии занону духтарон ба илмомӯзӣ ва касбомӯзӣ, фароҳам овардани шароит ҷиҳати таъсиси ҷойҳои нави корӣ, пешрафти илму маориф, тандурустӣ, фарҳанг, ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар соҳаҳои ҳаётан муҳим ибрози назар намуданд. вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо интихобкунандагон ва намояндагони касбу кори гуногун дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров вохӯрӣ доир намуданд. зимни вохӯрӣ иброз гардид, ки шиёри пиндори нек, гуфтори нек ва кирдори нек рамзи олии ахлоқии инсондӯстона ва фарҳанги баланд мебошад. ин арзишҳо тоҷиконро ҳамчун миллати сулҳпарвар, башардӯст ва дорои маърифати воло муаррифӣ мекунад. вакилон доир ба дастовардҳои Тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ, рушди иҷтимоию иқтисодии мамлакат аз 1 сентябри соли 2026 бо назардошти имконияти имрӯзаи иқтисодӣ ва зарурати боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ, зиёд намудани маоши вазифавии кормандони соҳаи маориф, фарҳанг, тандурустӣ ва дигар соҳаҳо ба интихобкунандагон суҳбатҳои муфид анҷом доданд. инчунин дар вохӯрӣ зикр гардид, ки дар низоми сиёсии давлатдорӣ паём ҳамчун ҳуҷҷати расмӣ ва роҳнамоест, ки дар раванди рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва сиёсии Тоҷикистон, ки тамоми ниҳодҳо дар амалӣ намудани дастуру супориш ва ҳидоятҳои дар он зикршуда муваззаф буданд, баҳри рӯй ба тараққӣ ниҳодани Тоҷикистони азиз саҳми бориз мегузоранд. дар кохи лоиқ шералии шаҳри Панҷикент низ мулоқоти вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо интихобкунандагон баргузор гардид. зимни вохӯрӣ мазмуну муҳтавои паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди шарҳу тавзеҳи ҳамаҷониба қарор дода шуд. таъкид гардид, ки паёми пешвои миллат ҳамчун ҳуҷҷати муҳими сиёсиву стратегӣ вазъи кунунии иқтисодию иҷтимоӣ ва сиёсии ҷомеаро таҳлил намуда, самтҳои афзалиятноки рушди минбаъдии кишварро бо дар назардошти имконияту захираҳои мавҷуда муайян месозад. қайд гардид, ки дар паём ба рушди соҳаҳои калидии иқтисоди миллӣ аз ҷумла саноат, энергетика, кишоварзӣ, роҳу нақлиёт, инчунин ба тақвияти соҳаҳои иҷтимоӣ, маориф, фарҳанг, тандурустӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардидааст. ҳамзамон масъалаи баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, риояи қонунҳои миллӣ аз ҷумла қонунҳо дар бораи масъулият дар таълиму тарбияи кӯдак, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ва дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон мавриди таваҷҷӯҳи махсус қарор гирифтанд. дар ҷараёни вохӯрӣ ҳамчунин ба масъалаҳои тарбияи дурусти насли наврас, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротӣ, таҳкими ҳисси масъулиятшиносӣ, худогоҳиву хештаншиносии миллӣ ва ҷалби ҷавонон ба касбу ҳунар
هنر توجه جدی ظاهر کرده شد. ملاقات و صحبت‌های وکیلان مجلس نمایندگان با انتخاب کنندگان در شهر و نواحی مملکت نشان آن است که حکومت جمهوری تاجیکستان برای نیکو احوالی و زندگی شایسته مردم مملکت پیوسته توجه خاص ظاهر می‌کند.